ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, тамошобинони канали Хонатиҷе. имрӯз 5 марти соли 2025 навор кардем баъри шумо. Тамошо кунед дӯстони азиз. 5 дона квартираи баъри шумо навор мекунем. То охир тамошо кунен. Адресоро гӯш кунен ку Хонатиҷе чӣ мегӯяд, оиди хонаҳо чӣ хел адрес мета. Ва дӯстон барои реклама ҳатман муроҷиат бикунен. шумо ҳам дорои замин, мошин, хона, квартира ягон техника аппарат бошед агар фақат дар WhatsApp 9997 WhatsApp моай суратҳои хонатона, видеонавораша, адресаша пурра рӯй кунен. Дар навораи баъдина дар YouTube, TikTok, Instagram рекламаш мекунем. Дар кӯтоҳтарин муддат ҳаракат мекунем ки без посредник савдо карда битем. Фақат дӯстон ба хотири пешрафти канали YouTube Хонатиҷе ҳамин наворда агар битунен лайкора бизанен, дар ҳамин канал подписатсия кунен. Ман навора сар мекунам, то охира тамошо кунед дӯстон азиз. дӯстон мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшимон. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомната квартира дар ноҳияи Шоҳмансур қарор дорад, дар шаҳри Душанбеай. Хоб срочна фавран фурӯшӣ бо нархи арзон мондан 20 метри квадратӣ. Мақсад масоати умумии хонаи яккомната. Хоб яъне ки дар соколни этаж квартира қарор дорад дар подвал Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, 7 километр, лави роҳи Калон, Банниса, Мактаб, Садик. Ино мегӯяд дар наздикии ҳами квартирамон қарор дорад. Чӣ хеле ки дар расм дидесен дар видео, ремонтҳои квартира бад нестай, бо нархи 175 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Обчи 5 дона квартира буд. Хулас рекламатон мекунем, то охир тамошо кунен. Ҳамон хонаҳое ки мисол маъқултон мешавад, занг зада рафта харидор кунен. YouTube канали аслии мо бо номи Савдо ТВ ҳай дӯстон азиз. Дар оҷа боз хонаҳоро навор мекунем. Даромад дар оҷа тамошо кунен. Лайкҳо қатъи навора поддержка кунен. Чӣ қадар лайк бисёр бошад, бо он хонаҳои арзон монда мешавад. Дуюмин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартираиш. Тамошо кунед. 330 000 сомон нархаш. Ду комната дар 6 этаж, 38 метри квадратӣ. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. Ассалому алайкум мега бародари азиз. хона воқеъ дар Политехникум. аз тарафи дасти чапи чортут иборат аз 2 ҳуҷра ва кухни, калидор ва баня. хоб 4 моҳ шид мега ремонти хонара кардан монда. хоб дом иборат аз 6 этаж. хоб 6 этажа қарор дорад. ҷойи мебошад масоат 38 квадрат метр. нафарое ки хоҳиши харидорӣ кардани хонамона дорен, ина баромад рақамҳои WhatsApp 4354. касе ки мехарад занг бизана, боз камтар муоина дорад. 330 000 сомонӣ метавонен занг бизанед бачаи азиз. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Айнӣ, 7 километр. 2 сотих замин, 2 дар хона, дохили хона 50 метри квадратӣ. масоаташ. кӯчаи Айнӣ, 7 километр, пеши автодром. аз роҳи Калон то хонара мега 300 метр роҳ масофа дорад. хоб кухни даруни хонада қарор дорад, ҳоҷатхона ва ҳаммом берунда қарор дорад. аз 2 дархона иборат мебошад, 50 квадрат метр. мактаб ва беморхона аз хона мега 270 метр дур астаи. об светаш доимӣ. хона бо газоблок сохта шуда. баландии хонаҳо 3 метр мебошад. ҳуҷҷатҳо садфоиза. нафарои харидор занг зада 470 000 сомон нархи хона муайян шуд. муомила кунед дӯстон азиз, аз номи канали мо занг занед, бо арзонтор мекунад иншоалло. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ боз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар 10 ошиёна, 44 метри квадратӣ. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, Зарафшон, Зарнисорда қарор дорад.
297,000 сомон нархи квартира. Ду комнатаи 44 квадрат метра. Ассалому алайкум. Хонаи фурӯшӣ духонага кадем мега? Ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, маҳаллаи Зарафшон, дар назди хона, масҷид, мактаб, садик, варзишгоҳ, бозор ҷойгир мебошад. Ремонти хона чӣ хел мебинен? Замонавӣ карги 297,000 сомонӣ. ин хеле нархҳо дӯстон камтаракай. Тем боле дар дохили Душанбе ин нархҳора камтар ёфтан можад мумкин дӯстон азиз. хуб, лайкҳоро монем бачаҳои азиз. навори сабакак 7 минут 5 хона буд. Рекламатон кардем. Боз як хонаи фурӯшӣ ҳастай. Хулас тамошо кунем, ба лайку фақат паддержка кунем навора. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи ахирон. Квартираи фурӯшӣ ҳастай дар ноҳияи Рӯдакӣ, фабрика Ленинград. Духонага 51,5 метри квадратӣ. дар шашум этаж, новостройка мега. 442,000 сомон нарх. ба доллар 40,613 доллар. хуб, рақамҳои дастӣ ватсапша гузоштем, занг бизанен. хуб, Ленинград, дар назди роҳ, пеши светофор, думи 9 этажа, хона дар шашум этаж, лифт дора, бо ремонти замонавӣ, ҳоҷатхона алоҳида, ҳаммом алоҳида, ошхона алоҳида, машруткаи 41-45 ай корвон ва гипрозем то пушти хонара мерава мега. дар наздикии хона масҷид, мактаб, садик, бозорча ҳастай. коллеҷи тиббӣ, беморхона ҳастай. хулас, харидорӣ кардани хоҳед, ина марамад, занг занед аз умми канали Хонатиҷе. ва дӯстон, барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. шумо дорои замин, мошин, хона, квартира, чӣ молу маҳсулот боша роӣ кунед. дар ютуб канали Саудо ТВ, дар ютуб канали Хонатиҷе, тиктоки, инстаграм рекламаш мекунем. дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшта мегузорем, фурӯхта метем. фақат паддержка, лайкҳоро монен. раҳмат ки Хонатиҷеро тамошо мекунед. Зиндаву обод бошед дӯстон азиз.